Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ ҳама каса бардурои азиз хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор ма чӣ рӯй кардагем ва чира дар бораш имрӯз гап мезанам. Дар имрӯза навор мошини Hyundai Starex астай Lacetti Chevrolet дастай дар Федератсияи Россия дар ҳам видео гапш мезанам. Мини трактор рӯй кардагем дар шаҳри Бохтарай. Замин рӯй кардаги нестай он ка замини арзон дошта бошен дар ма рӯй кинен ма рекламаш мекунам. Хонаҳои заминӣ сар мешава шаҳри Ваҳдат, шаҳри Роғун, ду хонаи ана заминӣ астай дар ноҳияи 5. Қизиқи видео ҳамия ки хонаи кредит ҳам ҳастай дар видео бардурои азиз. Видеора то охирчане ки тамошо кунен. Квартираи арзон астай дар шаҳри Кулов ва ноҳияи Ҷаббор Расулов ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамия ки якомната квартира 115 000 сомон ай ва дигар чизои арзон рӯй кардаган. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунен. боварӣ дорам ки ягон чизи арзон мехарен. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен дар номери WhatsApp ма рӯй кунен. Аммо як дона лайки бепла биҷиқен касе меҳмон бошен дар канали мо подписатсия кунен. Ана ки меҳерем устуста. دوستان عزیز پیش نوار سر کردن یک کمپانی خوب با شما توصیه میتونم گروزا پیروسکی ای مسکو با تاجیکستان بار میبرن ای پیش بازار صداوت لوبلینا همی تریتور در بردرو بار جمع میشه و بار طرف دوشنبه باختر یوان عبدالرحمن جامی و دیگر شهر و ناحیه‌های جمهوری تاجیکستان بارا برده میرسونه. تریتور ای مسکو دستافکا به پول خچون میروان بارا ایدستان میگیرن. نرخ با مصلحت ای بردرو ای روی کیلو زویسید میکنه. شما بردرو فقط زنگ بزنین همشش مدا میفهمونه. کمپانی که بختیار و بهرام ای با کفالت و گارانتیش بارتونه میبره به یگان تشویق دوستانی عزیز. номери телефонаш аст занг зада маълумоти бештара бигирен. бардурои азиз яким мегзарем ба яким эълони имрӯза я 10 минутак мара гӯш кунен. И квартира десен қарор дора дар шаҳри Кулоб, 9 микрорайон, дом 4 этажа, се хонага квартира дар 3 этаж қарор дора 53 квадратни метрай. Ремонти хона миёна гуфтагай ов свеч мега пастаяни ҳастай ҳуҷҷатош 100%. Ана квартирара вақти фурӯхтан дута консионер термозаш меиста. қариби хона да мактаб, садик, балниса наздик будай. Хулоса бардурои азиз квартира ҷои зур дай не ки нархиш 290 000 сомон мега. марҳамат касе да ана квартира дар кураи шаҳри Кулоб, се хонага, 3 метаж, хеле ки гуфтам нархиш 290 000 сомон. ду та номерои телефон шамондагим, номерои поёнгиш да имо WhatsApp дора. занг зада маълумоти бештара бигирен. دوستانی عزیز مگذاریم و دیم اعلان امروزه بچه اجکیدار نوارا دوام میته. بردروی عزیز خانه دستین قرار داره در شهر روغون دهه چشمه کولو نویسگی ای 13 سوتیق زمین زیادتره. یک خانه با ویرانتش تیار داره رمونت میونه میشه و دروی زندگی کنی. با دو خانه دیگه داره رمونت کاروبکا بده. آبشی 3 در خانه میشه و آب سویچ میگه هست وجهتور 100% گردی خانه محکم زمینش باغ داشته. چه خیلی که میبینین حوالیش استیاشکا کردگی ای. نرخ بردروی عزیزم 200 000 سومانی جوی شیچه میگه. کسی خریدار باشین زنگ زده خانه ارزانه شهری راغون بخرین. бардурои азиз агар шумо хона мошин квартира чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен мефоратам ки тезтарак фурӯшам канали ман медонен ки топ дағилаги ҳами якум ҷо рафтисай. бароям шерои номерои WhatsApp ма дарои кинем мисол чизе ки дошта бошен марҳамат гов молай хонай мошинай заминай квартирай мотоциклай чизе ки барои фурӯхтан дошта бошен номерои ма дар якум комментария номерома мондагим ва аввали видеода номеро ҳастай дар WhatsApp бинависен шерои нар ма реклама мекунам. озам я пашкара гӯш кунем баъд мегзарем ба эълонҳои навбатӣ. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз. мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, компания беҳтарин барои занҳо. мо онлайн кор мекунем, яъне аз хона набаромада дар назди фарзандонамон бо тариқи телефон метавонем пулкор кунем. ман бо ду фарзанди хурдсолам аз хона набаромада пулкор карда истодаам ва метавонам ба шумо ҳам фаҳмонам, ёд диҳам корро. ба ҳамин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро пурра карда мефаҳмонам. духтаро ягон ҷои қиynиш нест. аз уҳдаи ин кор ҳама баромада метавонад. аз шумо фақат хоҳиши пулкор кардан духтаро, дигар ҳамаш номнавис шудану омӯзишаш аз тарафи компания ҳамаш бепул аст. хоҳиш мекунам танҳо занҳо нависед, барое ки кори мо фақат барои занҳо аст. ташаккури зиёд ба диққататон. хаста набошен подписчикои ҷуни ширин мегзарем ба чорум эълони имрӯза бо диққат мара гӯш кунен. ихонаи десен қарор дора дар ноҳияи 5 кӯчаи Рудакӣ, ноҳияи 5 кӯчаи Рудакӣ пеши доми 4 этажа
пеши суд 1 сотиқ заминда ду дар хона кардагӣ мешавад ки болошта бо ду дар хонаи дига кунӣ. Бания ҳоҷатхона дар дурун шаҳр ремонт миёнае мега овсвеч ҳаст ҳуҷҷат 100%, гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ, кондисионер, термос, пардаш меиста. Нарша бардруи азизам 149 000 сомонӣ мега. Агар харидор бошен айноми канали Сауду Тиҷи гап занен бо арзон мекуна. 149 000 сомон. Агар рӯзи 100 000 шабити мондагиша бадам бити мешидай мега. Ина маҳрамат варианти беҳтарина гуфтесай занзада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. Як мошинчаи фасони дига мо дорӯӣ кардагиам. Бо диққат гӯш кунед. Мошини фурӯшии Hyundai Starex будай, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш газ, мотораш ана 6 силиндра будай, мега газакӣ, мотораш вагони будай. Дӯстони азиз, ҳуҷҷатош то 5 моҳагӣ 2023 доштай. Мегирӣ ҳай мекунӣ. Нарша бардруи азизам 40 000 сомонӣ мега. Нархи зур неки. Starex бардруи азиз, ана Hyundai Starex 2000 сол 40 000 сомон. Нархи зур. номерои телефонаша занзда маслиҳат кунед. бардорои азизам, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. Як хонаи заминӣ ана аз ноҳияи 5 мо дарӯӣ кардагам. Бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5, ҷамоати намуна, деҳаи коммунизм. 20 сотиқ заминда 3 дар хона қатъи калидораш кардагӣ. Хона ремонт дора мега, овсвеч ҳаста, ҳуҷҷатош 100%, анҷомхона, алоқхона, бания, мирхона, оғил доштай. Нарша бардорои азизам 170 000 сомонӣ. касе харидор бошен арзон мешава. заминаш калони зур будане ки бардорои азиз 20 сотиқ заминай, 3 дар хона, 170 000 сомон. хона дар ноҳияи 5 бардорои азиз. маълумот чабо дар бар экран нависагиам, занг зада маслиҳат кунед. бисёри бародаро дар видеои пешина комментария нависта буданд ки аз шаҳри Ваҳдат ҳам хонаи арзон шавад монед. марҳамат бародарои азиз, на як хонаи арзони дига аз шаҳри Ваҳдат мо дарӯӣ кардагам. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, Эстигзар, деҳаи Бостон. 6 сотиқ заминда 4 дар хонаи беремон дора. ҳамом дар дурун мега. времянкош, тайёраи овсвеч ҳаст, документош 100%. нарша бардорои азизам 106 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен айноми канали Сауду Тиҷи гап занен бо шумода арзон мекуна. шаҳри Ваҳдат бардорои азиз, хайчи хеле ки гуфтам, номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. касе ки дар ғарибӣ қарор дорен, касе ки бардорои азиз дар Москваен, марҳамат гӯш кунед. Лассетия бардорои азиз, Лассети Chevrolet, соли баромадаш 2010, сӯзишвориш бензин, объем мотораш 1.6 литра, коробка механик. балон ҳуҷҷатош 100%, мошин мега нахадвай, адрес Москва, ана район Долгопрудный, Шереметово нависага бардорои азиз. нарша гуфта ки 220 000 рублаш бугӯ. 220 000 рубл бардорои азиз. сомони қатъи ҳисоб китобаш кардем, ана 35 000 сомон мешидай. хай мумкин ягон дирам, ягон рубл фарқ куна. 35 000 сомонӣ, 220 000 рублаш гуфтак бугӯ. номерош ана имо WhatsApp дора, занг зада Лассети Chevrolet бихарен. соли 2010 будай. бардорои азизам, хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен ки мегзарем ба як ана мини трактори фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунед. мини трактори фурӯшӣ барои заминҷуфткунӣ, сӯзишвориш бензинай, коркуниш зурай, айрасӣ овардагиам бардорои азиз, вабше кор фармондагӣ нестай мега. састаяниш на панав бардорои азиз, айрасӣ овардагиянаш кор фармондагиш нестай умуман. адрес бардорои шаҳри Бохтар да будай, нарша 6 000 рублаш гуфтак бугӯ. 6 000 рубл бардорои азиз. сомони қатъи ҳисоб китобаш кардем, 10 000 сомонӣ мешава. номерои телефонаш, номерои Россияшай. касе дар мини трактори фурӯшӣ дар кор бошад, занг зада маслиҳат кунед. бачаи кампир бихия кофе талх абзаки ба фикрам ход бурдесай.
дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзон. Квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷаббор Расулов, як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 32 квадратни метрае. Дом новостройка, квартира без ремонт, коробка гуфтагӣ, суратҳои дирнаш нест. Хай мисол касе харидор бошен, занзда мерен айдирни квартира мебинен чӣ хел мисол ҳолат дай. Суби квартира гуфтагӣ ки як хонага квартира 32 квадратни метр, ошёнаи панҷум, канализатсия, барқ дора, дар парои роҳи калон мега, бозор, автобус, мактаб, боғча, ҳамаи чиз наздикай, марказ мега, яъне ки сентр. Нарх 115 000 сомон. خریدار یعنی زنگ بزنید نمرش نمره تاجیکستان است. دوستانی عزیز، بعد نواری خانه‌های فروشی امروزه است، کجایی که ماشین است، کجایی که مینی تراکتور است، کجایی که خانه فروشی است، کجایی که کوارتیر فروشی روی کردن حرکت کردن برای شما را نرخ نباشه. یک تا گفتم که مهنتی مرا قدر کنه شیروی نر، اما یاد دان علی که بپلا یگان قاشقچه شکر خریقتی اوست تاگ بزنین که تلفن تو نشکنه. رحمت برای دستگیریتون، رحمت برای لایکتون، رحمت که در کامنتاریا واه در کامنتاریا فکرای بهترین تو نمی نویسین. زنده باشین. کامنتاریای شما را من میخوانم باور کنم برای ما خرسندی را. گپ نیست شیروی نر. از کجا خانه زمین کنه کوارتیرتون در کاری در کامنتاریا بنویسین، من حرکت میکنم ارزان برای شما را پیشکش کنم. و کسی تا آخر ویدیو را قطعا چخچخ کرده تماشا کردین، در کامنتاریا رقمی 5 زویزده را بنویسین. من میفهمم که شما تا آخر ویدیو را قطعا تماشا کردین. بردار عزیز، دستگیری فراموش نکنین. خیر که خداوند نگهبانتون باشه.